ассалому алайкум дӯстони гиромӣ. Ана боз як хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ дар пеши мошинбозори шаҳри Душанбе. нигоҳ кунед бачаи азиз. инҷа мошинбозори калони Душанбе. рӯзҳои шанбе, якшанбе мошинбозор мешавад. ҳамҷа қарор дорем. здани зар дӯстони азиз бонгоҳи тиббияй. поёнтарак мешавад масҷид, мактабе дарахтора десин ҳамҷа мактаб масҷид мешавад. инҷа деҳаи лолазор лаҳор мегӯян, лолазор мегӯян. хоб назди мошинбозор аз назди хона боз навор мекунем, маълумоти аниқтарша шумода мерасонем бачаҳо азиз. аз роҳи калон, аз трассаи калон то хонаи мора гдета 150 яки 200 метр роҳ масофа дорад. акае ки мебинен ҳамун тараф ози мо роҳ ба сӯи хона мерем дӯстон. навора бо диққат тамошо кунед, лайкотона монед, дар канал обуна шавед. шояд рӯзе шава ай канали ҳами мо ягон хонаи арзон иншоалло шумо биёем бачаҳои азиз. мерем тарафи хонаи имрӯзаи дӯстони азиз. чӣ хеле гуфтем аз назди хона бо навор мекунем. аз ӯ тараф омадем, аз назди мошинбозоро. ина мардуми маҳалла ҳам аз зиндагӣ дорад диден. деҳаи обод. светошон ҳастай, обошон дар ҳавлӣ ҳастай. инҷа меемда тарафи дасти рост мегардем. ина масъалаи овша бинен. диден овша бачаҳо. мақсад ки ов камудӣ надорад. срочна савдо мешавад. хонаи мо ин ҳамин хона. хонае ки мебинед дарҳол бояд савдо карда шавад. акай соҳибхона ку биё ака. бисмиллаҳи роҳмани роҳим. и ака чанд сотих замин дора инҷа? 2 сотих камтарак аст. 2 сотих ё? мегӯем ки 2 сотих, 2 сотих кам аст. анғарш мекардаки. аҳа. Соза. бисёриё мегӯяд ки ҳамин пеши мошинбозор ов надорам, ман ҳамёё да даказат кунам. напора дидем бачаҳо? напор ё? ина хона. а бача конечно. ина ов бачаҳо мегӯянд ки ов надорад. хоб нишон метем ози. аввал ай кухни сар кунем. бисмилла. ина дӯстон аз кухниш. ина кухни мо. майдаки фасонаки хиштак. кухни. нем нишон метем ака. аввал еша нишон тем баъд дохили хонара. инҷа банияш бачаҳо азиз. қисмати бания. ин ҳамин ҳолат. ана инҷа бо шакар ҳоҷатхона. ина дӯстон ҳоҷатхона. диден? тайёрай, полни тайёрай. мехарен, зиндагӣ мекунен. 2 сотих замин. 4 дар хона дора. хонара кай сохтен ака? хулас ҳамин як 2 моҳ пеш хонара сохтам азиз. инҷа подвал. ман як одати дорам ки аввал шароитҳои хонаро нишон метам, баъд дохилҳои хонораро баъдан нархша. дидем подвала бачаҳои азиз. ҳар як наворбардор чӣ мегӯянд? качеспай кори худша дорад. дизайнер. инҷа пушти хона. обе ки аз ҳамун шифир мефурояд бачаҳо. инҷа дакадиян ҳамин хел берун мебурояд. чунки бисёри ҷоҳо проблемаи ов доранд. ҳамин хел ов тараф берун меравад. ина пушти хона. хона ба кирпичи пухта. дӯстони азизи ман, лайкотона бимонед ака. подписатсия кунед. ин хона гарини арзонай. навортон кардем. 4 дар хона. инҷа калидорчаш. ана инҷа боша хонаи яки мо. ана хонаи майдаҳак. 3,270. инҷа боша дӯстони азиз хонаи дуюми мо. диден? кадом ҳолатда қарор дорад. падавои тайёрай. шумо ҷуда кунед нархша мегӯям. нархи соз мекунед. хеле нархҳо фикр мекунам камай. 3,270. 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
диден хонаи сеюм. дӯстони хонаи чоруми мо нигоҳ кунед ака. Эҷа хонаи чорум. Ин ҳамин ҳолат. Падабой тайёрай. Мехарен, зиндагиро сар мекунем. Як бӯйш мезанед тамом. Ина дӯстони азиз. Хоб хулас дӯстон ҳамин хона. Акайра ман нархша чанд сомонем? Баъри харидоро чанд сомонем ша? 350,000 сомонӣ. муомила мешава. Масъалаи кредит, алиши хеле вариант нест. Фақат суми нақд. иншоалло арзонтар мешава. 350,000. бачаҳо нигоҳ кунед. рақамҳои соҳибхона дар рӯи экран, рақамҳо барои қабули реклама, рақамҳои ма. шояд ягон хонаи фурӯшӣ боша ки хоҳиши дар кӯтоҳтарин муддат савдо кардан доред, метавонед муроҷиат кунед. мо рекламагузорӣ кардан фурӯшта мегузорем бачаҳо. баъдан дар таги комментария нависед оё ҳамин хона ба 350,000 сум меарзад ё не, чунки комментҳои шуморо соҳибхона мехонад. Зинда бошед то навораи баъдина. обод бошед бачаҳо.